бар асари як сӯхтор дар яке аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар ҳудуди маҳаллаи Испечаки ноҳияи Сино беш аз 22 нафар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштаанд. тавре навбатдори кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар як суҳбати телефонӣ гуфт, қисме аз маҷрӯҳонро ба беморхонаи баистилоҳ Ажогви интиқол доданду дигар маҷрӯҳон дар беморхонаҳои дигар қарор доранд. дар ин ҳодиса тибқи маълумоти пешакӣ ягон нафар ҷон надодааст. сабабҳои сар задани сӯхтор низ маълум карда мешаванд. вале аз рӯи мушоҳидаҳо аз ин сӯхтор қисмати зиёде аз мағозаҳо ва хонаҳои истиқоматии атрофи ин нуқтаи фурӯш хисороти калони моддӣ дидаанд. бояд гуфт ки ҳодиса тахминан соатҳои 18:30 рух дода, баъд аз баланд шудани оташ якбора таркиш сар зад. қисмати асосии сӯхтор баъд аз соати 22 хомӯш карда шуд. тафсилотро интизор бошед.